ассалому алайкум подписчикони азиз, барои шумоён имрӯз 7 сар бузҳои фурӯшӣ пешниҳод дорем. Видеоро проекта лайк кунутон, канал ба подписатсия кунутон. Буз қарор боша агар марамад видеоро ка то охирша тамошо кард, нақс фикр карда баъдан херидор намоедон дӯстон азиз. Обши 7 сар бузи фурӯшӣ дӯстон азиз бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. Касоне ки харидори ҷазбанд бошта агар марамад дӯстон азиз харидор намоедон. Бузҳо қарор дорад дар вилояти Суғ, ноҳияи Бобоҷон Гафур, ҷамоати Исфисор дӯстон азиз. Масъалаи хӯрдан саломатишон зур, бузҳо айни холи ягон хел камбудишон нест, барои мол карданам зур айхулас кардон. Бузҳо ҳамаш фарбе еманда истодагӣ бузҳо мана далчи ифта ем метиям гуфта ки одама боштагар марама дӯстон азиз ем ба баста боитона мешавад дӯстон азиз. Хӯрдан саломатиш ҳама чизаш ба гарантияш ҳай дӯстон азиз. Ино оптум фурӯхтанаш фурӯхта мешавад дӯстон азиз. Масъалаи нарху навош ҳамаш якҷояги бо нархи дӯстон азиз 4900 сомон мана. Касоне ки харидори аниқ боштагар ама рафта бентона мешавад, через телефон харидор намоятона мешавад дӯстон азиз. Занг занетон бузҳои наздик рафта бентон баъдан харидор намоятон. Гӯшт ба пойтона мешавад дӯстон азиз. 5-6 моҳа бузҳо ҳамаша хӯрдан саломатиш зур дӯстон азиз. Срочно занг занетон бузҳоро харидор кунтон. Зиндау сарбаланд боштон, аз канали мо дур нашаведон. Бузҳо арзон фақат дар ҳамин канал ҳаст дӯстон азиз. Ҳаматон рахмат.